салом дӯстои хуби ма, умедворам ки хубен. Ростиш дирӯз як видеоро дидам. оиди аҷуҷ ва маҷуҷ гуфта шудагиаст, яъне ки аҷуҷ ва маҷуҷ дар рӯи дунё ҳаст. вақте ки худованд намехоҳад, агар тамоми дунёро бигардему онҳоро наметонем ки бибинем, аммо рӯзе ки худованд бихоҳад, онҳо хичон моро меёбанд. медонӣ ира барои чӣ қисса кардам? барои омадан рафтани баъзе инсонҳои зиндагитон. ҳеҷ вақт пои ҳеҷ кас илтимос накун, чун агар худованд бихоҳад ки ҳамон нафар дар зиндагит бимона, агар кулли дунё зид барои ҳам, вале бозам мемонад. аммо агар худованд бихоҳад ки дар зиндагит набошад, тамоми дунёро зери пошка, вале бозам меравад. омадан рафтани инсонҳо барои мо як дарс медиҳад. барои ҳамин ҳеҷ вақт ғамгин нашав ки як касай даст додӣ, чун яқин бидон ки инам хости худованд буд ки дар зиндагит набошад.